хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 28 квадратный метр. Ремонти хона замонавӣ. Об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочна бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 131 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. сехонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 80 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 320 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат якхонага квартира дар 8 ошона қарор дорад. 46 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 84 микрорайон. духонага квартира дар 10 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 420 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа, духонага квартира дар 10 ошона қарор дорад. 47 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 167 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тӯсинзода, 4 микрорайон. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 47 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 7 ошонага. хонаро сирочна бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 207 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
خانه فروشی در شهر خوجند دو خانگاه کوارتیرا در چهارم آشانه قرار دارد. 55 کوادرات متر نوسترویکا است. خانه ها با ремонт زمانوی تامین است. آب و سویتش دائمی هست. حجتش 100% است. همه خانه ها یورو ремонт. خانه در نزدیکی مکتب صادق روی کلان در نزدیکیش است. نرخش 320,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید.